бемории сироятӣ яке аз мушкилоти ҷиддӣ дар соҳаятӣ буда, дар ҳамаи фасли сол байни аҳолӣ, хусусан кӯдакон бештар ба қайд гирифта мешавад ва дар муддати кӯтоҳ ба саломатии онҳо таъсири ҷиддӣ мерасонад. Имрӯзҳо ки тамоми мамлакатҳои ҷаҳонро касалии сироятии COVID-19 таҳдид мекунад, аз тарафи муассисаҳои тандурустии ноҳияи шаҳри Нав дар беморхона ва дар ҳамаи марказҳои саломатии деҳот хонаҳои саломатӣ ташкил карда шудааст, ки шаҳрвандон метавонанд муроҷиат намоянд ва дар он ҷо ройгон табобат гиранд. То ба имрӯз аз ҷониби кормандони муассисаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳия 412 нафар беморон бо гумонбарӣ ба бемории коронавирус ба қайд гирифта шуда, то ба имрӯз 380 нафари онҳо шифо ёфтаанд. дар ин муддат бо дастгирии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба муассисаи кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ 2 маротиба кӯмакҳои ройгон аз қабили 7 адад ҳароратсанҷи мавҷӣ ва ё термосканерҳо дастрас карда шудаанд, ки ин дастгоҳҳо айни ҳол дар муассисаҳои тиббии ҳудуди ноҳия хизмат карда истодаанд. ғайр аз ин боз аз ҷониби вазорати тандурустӣ ба миқдори 200 дона хилъатҳои бисёркаратаи муҳофизатӣ ва ба миқдори 30 дона хилъатҳои муҳофизатии яккарата, дастпӯшакҳо, ниқобҳо ва айнакҳои муҳофизатӣ дастрас кӯмак расонида шуданд. Якчанд омилҳо ҳастанд, ки сабабҳои сарзадани ин беморӣ мебошанд. ин ҳам набудани оби нӯшокӣ ва истифодаи он, ба талаботи санитарӣ ҷавобгӯ набудан ва риоя накардани гигиенаи шахсӣ аст. ҳар шахс бояд масъулияти баланди шаҳрвандӣ нишон дода, қоидаҳои гигиенаи шахсиро ҳатман риоя намуда, тозагии манзилу муҳити зистро таъмин намояд. мо кӯшиш мекунем, ки ҳар чӣ паст кардани бемории COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон хизмати худро расонем. ба мардум корҳои фармондеҳии аниқ бурда, мо нисбатан дар рӯзҳо кӯшиш мекунем, ки барои солимгардонии мардуми деҳаҳомон чизи худро расонему ҳамин беморие кам намоем. муассисаҳои тандурустӣ барои пурзур намудани назорати беморон ва саривақт бистарӣ намудани онҳо дар беморхонаҳо, ривоҷ додани тибби оилавӣ, омӯзондани духтурони деҳот, боз ҳам зиёд кардани духтурони дорои дараҷаи баланди ихтисос ба роҳ мондани корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ оид ба тарзи ҳаёти солим, корҳои назаррасро ба анҷом мерасонанд.